дуруд бинандагони азиз, нашри навбатӣ барномаи сайёҳии варзишӣ аст аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзуратон. тавре дар барномаҳои гузашта гуфта будем, пас аз оне ки гуштини миллии тоҷикӣ мақоми байналмилалиро гирифт, дар ҳудуди мамлакат якчанд мусобиқаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ баргузор гардиданд. Вобаста ба ин дар маҷмӯаи варзишии пойтахт мусобиқаи чоруми байналмилалии гуштингирӣ миёни 25 давлати ҷаҳон баргузор мегардад ки барномаи навбатӣ аз рафти мусобиқаи мазкур таҳия гардида, пайгири мавзӯи саҳми мусобиқаҳои мазкур дар рушду муаррифии сайёҳии варзишии ҷумҳурӣ мебошад. моро ҳамроҳ бошед. гуштини миллӣ таърихи бою қадимӣ дорад. ба андешаи мутахассисони соҳа тамоми намудҳои гуштини дунё аз гуштини миллии тоҷикӣ сарчашма мегиранд. гуштини миллии тоҷикӣ дар ҳар минтақаи мамлакат вижагиҳои хоси худро дорад. дар баъзе ҷамоату деҳоти Тоҷикистон мусобиқаҳои даставӣ ташкил карда мешаванд. ин мусобиқот байни намояндагони ноҳияҳои ҳамсоя баргузор мешаванд. дастае ки варзишгаронаш бештар ғолиб мешаванд, соҳиби ҷойи аввал мегардад. барои худи паҳлавонон ин на танҳо мусобиқа, балки эҳтиром ба сарзамин, гузаштагон ва мураббиёнашон аст. гуштини миллии тоҷикӣ ё гуштингирӣ яке аз намудҳои маъмули гуштин буда, дигар намудҳо чун ҷудо, самбо, куруш ва камарбандӣ аз он сарчашма мегиранд. аслан мусобиқаҳои гуштингирӣ дар маҳалҳо бахшуда ба ҷашну маросим доир мегарданд ва паҳлавонон байни ҳамдигар барои дарёфти мукофоти асосӣ қувва меозмоянд. аз рӯи ин намуди варзиш дар фаслҳои баҳору тобистон дар доманакӯҳу саҳро мусобиқаҳои варзишӣ дар сатҳи баланду хотирмон баргузор мегарданд. паҳлавонон байни халқ эътибори бузург дошта, дар васфи онҳо шеъру тарона, очерк, ҳикояю сурудҳо навишта мешаванд. паҳлавонон ҳамеша рамзи дӯстӣ ва садоқатмандӣ ба ватанро доро буданд. гуштингирӣ таърихи ҳазорсола дошта, моро зарур аст ки онро дар байни омма боз ҳам инкишоф диҳем. дар ин замина дар муассисаи давлатии қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обии пойтахт бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз мусобиқаи чоруми байналмилалии оид ба гуштини миллии гуштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе бо иштироки муовини аввали раиси шаҳри Душанбе ва раиси кумитаи кори бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. бояд гуфт ки солҳои қаблӣ дар чунин мусобиқаҳо паҳлавонони 10 ё 12 давлати хориҷӣ иштирок меварзиданд. имсол ки гуштини миллии мақоми байналмилалиро гирифтааст, дар ин мусобиқаи байналмилалӣ байни мардон паҳлавонони 25 давлат аз қабили Арманистон, Арабистони Саудӣ, Афғонистон, Беларусия, Булғористон, Гурҷистон, Фаронса, Италия, Қазоқистон, Қирғизистон, Озарбойҷон, Россия, Туркия, Тайван, Тайбеи Чин, Ӯзбекистон, Ҳиндустон, Эрон ва ғайра иштирок намуданд. таъссуроти бардоштаам аз омадан ба Тоҷикистон хеле хуб аст. ман ба ин ҷо маротибаи дуюм аст меоям. соли гузашта моҳи декабр ҳамроҳ бо варзишгаронам ба мусобиқаи гуштингирӣ ки дар шаҳри Хуҷанд баргузор гардида буд, омода будем. иқлими ватани шумо хело ҳам гарм аст. инсонҳои хуб, пешвозгирии гарм. умедворам ки зуд ба Тоҷикистон меоем ва ҳар қадар бештар варзишгарони Гурҷистонро меорем, то донанд ки Тоҷикистон чӣ гуна давлат ва гуштингирӣ чӣ гуна варзиши мардумии тоҷик аст. тоҷикистонро дар ин мусобиқа 30 нафар паҳлавонони тоҷик намояндагӣ карданд. дар мусобиқаи мазкур зиёда аз 130 варзишгар иштирок намуда, маҳорат ва малакаи варзишии хешро нишон доданд. мусобиқа тибқи қоидаҳои муқаррарнамудаи Федератсияи миллии гуштингирии Тоҷикистон гузаронида шуд. тавре мутахассисони соҳа иброз медоранд, зимни қувваозмоии гуштингирон доштани ангуштарин дастгона ва соат манъ аст. дар сурати набудани ҷома гуштингирон аз кимоно истифода мебаранд. гуштингире ки нахустин шуда даъват мешавад, бояд бо кимонои сафед ба майдон барояд. либоси гуштингириро яктак ном мебаранд ки он аз се ранг иборат мебошад: сурх, сафед ва сабз, ки он ифодагари рамзи парчами давлатӣ мебошад. намунаи ин либос соли 2020 аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе
муҳтарам Рустами Эмомалӣ тасдиқ гардид. дар маросими ифтитоҳи мусобиқа роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сухан гуфта ба тамоми меҳмонону иштирокдорон барои сабқат барои пирӯзӣ орзу намуданд. мавриди тазаккур аст ки пешвои миллат соли 2015 зимни таҷдиди ҷашни байналмилалии Наврӯз ба хотири ҷалб намудани таваҷҷӯҳи ҷомеа аз ҷумла ҷавонон наврасон ва сокинони мамлакат ба бозиҳои миллии варзишӣ ва муаррифӣ намудани намудҳои миллии варзиш дар арсаи байналмилалӣ бахусус гуштини миллӣ ба Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш дастуру супоришҳои мушаххас дода буданд. дар ин замина Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади рушди ин намуди варзиш дар дохили мамлакат корҳоеро амалӣ намуд ки сабаби ҷалби ҳарчи бештари аҳолии хоса ҷавонон ба гуштингирӣ гардид. дар ин ҳошия бо таваҷҷӯҳу дастгирӣ ва талошҳои бевоситаи раиси шаҳри Душанбе таи чанд соли охир мусобиқаҳои сатҳи баланди байналмилалии варзишӣ низ оид ба гуштини миллӣ гуштингирӣ барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷоми пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе баргузор карда шуд. таваҷҷӯҳ ва иштироки ҳарчи бештари варзишгарони хориҷӣ дар ин мусобиқаҳо гувоҳи возеҳи он буд ки гуштини миллӣ гуштингирӣ метавонад қаламрави худро васеъ намуда байналмилалӣ шавад. ин аст ки инак дар саҳифаи варзиши мамлакат боз як рӯйдоди муҳими таърихӣ ва дастоварди варзишӣ рӯи кор омад. гуштини миллӣ гуштингирӣ мақоми байналмилалиро гирифт. дар ин хусус санади дахлдор аз ҷониби раёсати адлия ва умури дохилии давлати Швейтсария 17 июни соли 2022 ба ҷониби Тоҷикистон супорида шуд. мақоми байналмилалӣ гирифтани гуштини миллии тоҷикӣ боз як қадами устуворест барои муаррифии мероси пурғановати миллат ки метавонад боиси ҷалби зиёдтари сайёҳон ба Тоҷикистон бошад. яъне таъсири ҷаҳонишавии гуштини тоҷикӣ барои рушди соҳаи сайёҳӣ ва сайёҳии варзишӣ ба ғоят назаррас арзёбӣ мегардад. ба мисли мо имрӯзҳо боз аз дигар миллату давлатҳо зиёданд нафароне ки бори аввал ба Тоҷикистон омадаанд. ин албатта ба рушди сайёҳии Тоҷикистон таъсири зиёд дорад, зеро онҳо бо таъриху тамаддун, табиати зебо ва аз ҳама муҳимаш муносибати мардуми тоҷик ошно мешаванд. рости андешаи ман дар бораи Тоҷикистон дигар буд, лекин вақте ба ин ҷо омадам, бо ин гуна сохтумону иншоотҳои зебо ва меҳмоннавозии тоҷикон ошно шудам, андешаам дар бораи Тоҷикистон тамоман дигар шуд. кӯшиш мекунем ки аз ин мусобиқа бардоштҳои зиёде дошта бошем. мусобиқаи чоруми байналмилалии оид ба гуштини миллӣ гуштингирӣ байни мардон барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе 2023 аз рӯи 5 вазн 65 кг, 71 кг, 78 кг, 86 кг ва ҷамъи 86 кг доир шуд ки дар онҳо аз рӯи вазнҳои 65 ва 71 кг намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон Мулло Раҷаб Халифаев ва Наврӯзи Каримзод, аз рӯи вазнҳои 78 ва ҷамъи 86 кг намояндагони ҷумҳурии Ӯзбекистон Муҳаммадкарим Хӯрамов ва Аслонбек Тоҷиев ва аз рӯи вазни 86 кг намояндаи ҷумҳурии исломии Эрон Масъуд Қавибозу барандаи нишони тилло гардиданд. ғолибони мусобиқаи байналмилалии оид ба гуштини миллӣ гуштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе бо мукофотҳои пулӣ барои ғолибони ҷои якум $10,000, ҷои дуюм $7,000 ва ҷойҳои сеюм $3,000 амрикоӣ ва тӯҳфаҳои хотиравӣ аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ карда шуданд. пас аз фарҷоми қисмати якуми мусобиқаи чорабинии махсуси фарҳангии фароғатӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз пешниҳоди меҳмонону мухлисон гардид ки чунин пешвози сазовори намояндагону варзишгарони хориҷӣ дар остонаи ҷашни Наврӯз баҳри ҳамагон писанд омад. бояд гуфт ки баргузории чунин мусобиқаҳои байналмилалӣ дар Тоҷикистон барои муаррифӣ ва рушди сайёҳии варзишии ҷумҳурӣ заминаҳои мусоид фароҳам меоранд. имрӯз ман ба ватани шумо ҳамчун довар даъват шудаам.
ва кӯшиш мекунам ки дар мусобиқа доварии одилона намоям. Бигзор беҳтаринҳо ғолиб оянд. Ман фикр мекунам ки бояд шумораи чунин мусобиқаҳо зиёд шаванд, зеро воридшавии варзишгарону намояндагони дигар давлатҳо ба Тоҷикистон зиёд мешаванд, ки ин метавонад дар самти сайёҳии варзишӣ таъсиргузор бошад. вақте ки варзишгарону мураббиён ва мо доварон аз давлатҳои хориҷ ба Тоҷикистон меоем, Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон моро ба мавзеъҳои сайёҳӣ, тарихию фарҳангии он мебаранд. вақте чунин чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ зиёд мегарданд, фикр мекунам соҳаи сайёҳӣ махсус самтҳои варзиш ва сайёҳии Тоҷикистон рушд мекунад. мақсад аз баргузории мусобиқа ташвиқу тарғиби гӯштини миллӣ дар ҷумҳурӣ фароҳам овардани имконоти фароғативу истироҳатӣ ва таъмини оммавияти варзиш дар мамлакат, мустаҳкам намудани дӯстиву рафоқат байни варзишгарон, баландбардоштани маҳорати касбии онҳо, муайян намудани дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи варзиши гӯштингирӣ, ҷалби ҷавонон ба ин намуди варзиш, ҳавасмандгардонии онҳо ва муаррифии паҳлавонон дар байни варзишгарони ҷумҳурӣ мебошад. бояд тазаккур дод ки баъди мақоми байналмилалӣ гирифтани гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ дар Тоҷикистон якчанд навгонӣ дар ин самт рӯи кор омад. аз ҷумла Тоҷикистон соли равон мизбони 4 мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ гардида онҳоро тибқи талаботи стандартҳои ҷаҳонӣ доир намуд. ба иттилои Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон, инҳо мусобиқаҳои байналмилалӣ барои дарёфти ҷоми Осиё оид ба гӯштингирӣ, чемпионати Осиё, ҷоми ҷаҳон ва чемпионати ҷаҳон мебошанд. ҳамзамон Тоҷикистон тасмим гирифтааст ки давоми 5 соли оянда дар 60 давлати дунё намояндагии Федератсияи гӯштингириро боз кунад. дар айни замон дар 3 давлати хориҷӣ аз ҷумла Федератсияи Русия, Ҳиндустон ва Эрон чунин намояндагӣ таъсис дода шудааст. ман намояндаи расмии Федератсияи гӯштингирӣ дар Россия мебошам. мо дар Россия дастаи мунтахаби гӯштингирии худро бо ҷалби ҷавонон аз ҳар гуна миллатҳо ташкил намудаем. ҳоло бошад ба Тоҷикистон барои гузарониндани мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ даъват шудем. ман бори аввал аст ки ба Тоҷикистон омадам. таъссуротҳои нахустини бардоштаам аз таърихи тоҷикон ва табиати зебои Тоҷикистон хело ҳам хуб аст. кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри тарғиб ва ривоҷу равнақи гӯштини миллӣ соли равон дар қаламрави ҷумҳурӣ 5000 мусобиқаи гӯштинро аз рӯи усули деҳа ба деҳа баргузор менамояд. бахшида ба мақоми байналмилалӣ касб кардани гӯштини миллии тоҷикӣ бо пешниҳоди кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи миллии гӯштингирӣ дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмоъмин Раҳимов имсол факултаи гӯштини миллӣ таъсис дода мешавад. соли равон дар шаҳри Твери, Русия баргузории чемпионати гӯштини миллии тоҷикӣ дар назар дошта шудааст. Федератсияҳои гӯштингирии Тоҷикистон ва байналмилалии гӯштингирӣ нақша доранд ки якчанд санади меъёрӣ ва барномаҳои давлатиро таҳия ва амалӣ намоянд ки ба рушди минбаъдаи ин намуди варзиши миллӣ мусоидат намуда, имконият медиҳад ки шумораи мусобиқаҳои байналмилалӣ дар ҳудуди мамлакат баргузор мегардида афзоянд, ки дар ин сурат воридоти варзишгарони хориҷӣ ба ҷумҳурӣ зиёд мегардад, ки албатта зимни омадани онҳо ба Тоҷикистон барномаҳои мукаммали экскурсионӣ таҳия мегардад. таъсиргузории тамошои манзараҳои ҷолибу маконҳои таърихии Тоҷикистон тавре маълум мегардад аллакай назаррасанд. хело хурсанд ҳастам ки имрӯз дар чунин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ аз рӯи гӯштингирӣ ҳамчун довар иштирок дорам. моро хуб пешвоз гирифтанд. мардуми шумо бисёр ҳам меҳмондӯстанд ва умедворам ки боз ҳам чунин мусобиқаҳо зиёд мегарданд, зеро пеш аз ҳама гузарониндани ин гуна мусобиқаҳо барои муаррифии сайёҳии варзишии Тоҷикистон мусоидат мекунад.
албатта ҳар давлате ки имрӯз барои иштирок дар мусобиқа ба ватани шумо омаданд, аз урфу одат ва анъанаҳои ҷашни наврӯзи ҷаҳонӣ ва таърихи мардуми тоҷик баҳравар хоҳанд шуд. ضمناً یادآور می‌شویم که با مقصد رشد و گسترش منبع‌های گوشتن ملی گوштингирӣ دوام سال 2023 از جمله مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه در همکاری با کمیته کار با جوانان و ورزش، فدراسیون گوشتن ملی گوштингирӣ تاجیکستان، چارابینی‌های سطح بلند بین‌المللی از جمله چمپیونات جهان و چمپیونات آسیا آید به گوشتن ملی گوштингирӣ با اشتراک ورزشکاران از خارج مملکت در نظر داشته شده است که می‌تواند در رشد این نماد ملی ورزش مساعدت نموده برای معرفی امکانات‌های сайёҳии варзишии ҷумҳурӣ заминаҳои устувор фароҳам орад. واقعا هم برگزار گردیدن چنین مسابقه‌های بین‌المللی برای معرفی و رشد сайёҳии ورزشی در جمهوری تاجیکستان زمینه‌های استوار فراهم می‌آورد. اینجا بینندگان عزیز می‌رسیم به پایان برنامه با امید سلامتی و سربلندی و سعادتمندی شما تا برنامه‌های آینده. خیر، همیشه دوستدار سیاحت و ورزش باشید.